ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри муфассали барномаи тиловатии ахборро мустақиман аз телевизиони тоҷикистон оғоз менамоем. дар студия бо шумо саид мукаррам шарифзода ва наргиз шарифзода. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум, ифтитоҳи якқатор иншоот ва шиносоӣ бо ҳолати киштукор ва ҷамъоварии ҳосил ба шаҳри Ҳисор ташриф оварданд. нахуст пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кӯчаи Султон Раҷабови шаҳри Ҳисор коргоҳи дозандагӣ ва бинои истиқоматиро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода, бо лоиҳаи нақшаи генералии шаҳри Ҳисор шинос шуданд. гузориши Самандар Искандарзода ва Баҳодур Қурбонзода. 18 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кӯчаи Султон Раҷабови шаҳри Ҳисор коргоҳи дузандагӣ ва бинои истиқоматиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. солҳои пеш фикр мекардем ки чӣ хел фарзандомона ба мактабҳои олӣ дохил кунем, дар кадом куҷо кор бамонем. набуд ин шароиту шукронаи ин давлат мекунем ки барои мо ҳама шароитҳоро муҳайё карданд. барои мо фарзандомон бояд хонанд, соҳиб касб шаванд, соҳиб илм шаванд, ба халқи ватан хизмат намоянд. меҳнат ҳам мехӯронад, ҳам мепӯшонад, ҳам соҳиби обрӯи эътибори баланд мекунад. коргоҳи дузандагӣ дар ошиёнаи якуми бинои истиқоматӣ ҷойгир буда, иншоот бо тарҳи муосир ва ҷавобгӯ ба талаботи замон бунёд карда шудааст. дар коргоҳ 40 нафар занону духтарон бо ҷои кори доимӣ таъмин шуданд. ман тӯли 2.5 сол аст ки ба касби дузандагӣ машғул мебошам ва ин касбро аз модарам омӯхтаам. оилаи мо пурра оилаи ҳунарманд мебошад ва тамоми яъне ки ризқи оилаи худро аз ин ҷода дар меёбем. аз оне ки дар хона мешинем омадем дар инҷо соҳиби касбу кор шуда зиндагии худро пеш барем. ҷиҳати бо сифати баланд омода кардани маҳсулоти истеҳсолӣ, занону духтарони чирадаст ба кор ҷалб гардидаанд. соҳибкорони ватании мо тавонистанд чунин иншоотҳои хурду калонро ба мо занони хонанишин сохта ба истифода доданд. ҳозир бошад дар ин коргоҳ мо беш аз 40 нафар занону духтарони маҳаллӣ кор карда истодаем. ифтитоҳи коргоҳи дузандагӣ барои мо занони хонашин имкони хубест ки мо аз таҷрибаи якдигар меомӯзем. дар коргоҳи дузандагӣ барои хонандагони муассисаҳои таълимӣ сару либос ва ҷиҳати қонеъ намудани талаботи сокинон маводи лозима омода карда мешавад. масъулон аснои бунёди иншоот ба сифати корҳои сохтмонӣ ва ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ намудан таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда, иншоотро дар муҳлати муайяншуда ба истифода супориданд. зимни шиносоӣ бо фаъолияти коргоҳ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои фароҳам сохтани имкони созгори касбомӯзӣ ва ташкили ҷойҳои нави корӣ барои занону духтарон баҳои баланд дода, ҷиҳати ба талаботи замон омода намудани маҳсулоти истеҳсолӣ дастуру ҳидоятҳои муфид доданд. мо ҷавонони даврони соҳиби истиқлол хурсанд аз он ҳастем ки дар чунин давлати озоду мустақил зиндагӣ мекунем. имрӯз боз як коргоҳи барҳавои дузандагӣ ба истифода дода шуд. дар ин ҷо барои мо имконияти мусоиди фаъолият фароҳам оварда шудааст. шукри соҳиби истиқлолии кишвар ки барои мо занону духтарон имкони хуби илмомӯзӣ ва кору фаъолият муҳайё сохт. шурӯъ аз коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ то сатҳи вазорату идораҳои давлатӣ саҳми занону духтарон дар пешбурди кор назаррас аст. эътимоду боварии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба занону духтарон ҳар як нафари моро водор месозад ки аз ҳарвақта дида масъулиятшинос бошем. ба истифода додани коргоҳи дузандагӣ имкони хубест барои мо ҷавондухтарон ҷиҳати сайқал додани малакаву маҳорати касбии худ, зеро дар баробари оне ки имкони созгори фаъолият дар ин коргоҳ муҳайё шуда
است. بهر جلب چهوران چیره‌دست نیز توجه مخصوص ظاهر کرده شده است. از این رو ما برای به صفت بلند استحصال نمودن مواد درخواست شده تلاش خواهیم کرد. бинои истиқоматӣ аз тахтхона ва 9 ошёна иборат буда мувофиқи лоиҳа дар ошёнаи якум коргоҳи дузандагӣ, мағоза ва дигар марказҳои хизматрасонӣ ҷойгир мебошад. иншоот дорои 88 хона аз ҷумла 48 хонаи якҳуҷрагӣ, 24 хонаи дуҳуҷрагӣ ва 16 хонаи сеҳуҷрагӣ мебошад. дар маҷмӯъ дар иншооти навбунёд наздики 50 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин карда шуданд. ба хотири ободу зебо гардонидани муҳит дар гирду атрофи бино ниҳолҳои сояафкану ороишӣ ва гулҳои гуногуни мавсимӣ шинонида шуда, майдончаи бозии кӯдакона ва таваққуфгоҳ низ бунёд гардидааст. бинои истиқоматӣ ва коргоҳи дузандагӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди камрок интернешнл сохта шудааст. мо соҳибкорони ватанӣ иқдом гирифтем ки сехҳои дузандагӣ, хонаҳои истиқоматӣ ва дигар марказҳои хизматрасонӣ бунёд намоем. иншооти мо аз тахтхона ва 9 ошёна иборат буда дар ошёнаи якум корхонаи дузандагӣ фаъолият мекунад. дар маҷмӯъ дар иншооти сохташуда зиёда аз 50 нафар ба ҷои кори доимӣ таъмин шуданд. ба замми ин барои зебогии атрофи бино дарахтони ороишӣ ва гулу бутаҳои гуногун шинонида шуда, майдончаи бозии кӯдакон ба истифода дода шудааст. ҳамчунин дар назди бино ба пешвои миллат лоиҳаи нақшаи генералии шаҳри ҳисор муаррифӣ карда шуд. аснои муаррифии лоиҳа ба пешвои миллат иттилоъ дода шуд ки тибқи нақшаи нави генералӣ танҳо дар шаҳраки ҳисор 30 бинои баландошёнаи истиқоматӣ бо марказҳои савдою хизматрасонӣ ва дигар иншооти зарурӣ бунёд карда мешавад.
айни ҳол корҳои сохтмонӣ ва дигар тадбирҳои мушаххас ҷиҳати бунёди иншооти ба нақша гирифташуда ҷараён дорад. нақшаи генералии шаҳри Ҳисор аз ҷониби пажӯҳишгоҳи лоиҳакашии ҷамъияти саҳмии кушодаи Шаҳруфар таҳия гардидааст бо ғунҷоиши 55,000 аҳолӣ. татбиқи нақшаи генералӣ оғоз гардидааст. мо сохтмончиҳои шаҳри Ҳисор талош мекунем ки масъулияти бардошт доштаи худро бо сифати баланд ба анҷом расонем. мавриди зикр аст ки дар шаҳри Ҳисор дар доираи тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ сохтмони 767 иншоот ба нақша гирифта шуда буд ки аз ин шумора дар соли 2018 47, дар соли 2019 157 ва аз аввали соли 2020 то имрӯз 157 иншоот сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар шаҳри Ҳисор низ корҳои сохтмонӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон идома дорад. аз ҷумла иншоотҳои соҳаи тандурустӣ, маориф, сохтмони биноии баландушона, сартарошхона, ҳаммом, коргоҳҳои дузандагӣ ва ғайра. умуман мардуми шаҳри Ҳисор талош доранд ки дар ободӣ саҳми худро гузоранд ва ҷашнҳои миллиро бо дастовардҳои назаррас истиқбол гиранд. зимни шиносоии болоиҳаи нақшаи генералии шаҳри Ҳисор асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъулонро вазифадор намуданд ки ба сифати корҳои сохтмонӣ аҳамияти аввалиндараҷа дода иншоотро бо риояи унсурҳои хоси миллӣ ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир бунёд намоянд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар шаҳри Ҳисор дар маҳаллаи 8-уми шаҳр бинои хуштару замонавии кӯдакистони хусусии Кабутарро барои 250 нафар кӯдак дар вазъияти тантанавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. кӯдакистони хусусии Кабутар дар маркази шаҳри Ҳисор дар доираи тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолии давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ бунёд гардидааст. гузориши Зоиршоҳи Тағоймурод ва Холмуҳаммади Давлат. 18 сентябр дар доираи сафари корӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи 8-уми шаҳри Ҳисор бинои хуштарҳу замонавии кӯдакистони хусусии Кабутарро барои 250 нафар кӯдак дар вазъияти тантанавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои кӯдакистон аз 2 ошёна, 11 синфхонаи барҳавои таълимӣ, ошхона, толори алоҳида барои гузарондани чорабиниҳои фарҳангиву варзиши сабук ва утоқҳои корӣ иборат мебошад. корҳои сохтмонӣ аз ҷониби фармоишгар ва пудрачии асосии иншоот ҷамъияти саҳомии кушодаи Авитсена моҳи марти соли 2019 бо ҷалби беш аз 100 нафар мутахассису коргарони маҳаллӣ оғоз ёфта, он дар муҳлати 1 сол бо тарҳи хело зебо ва ҷавобгӯи талабот мавриди истифода қарор дода шуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз шароити синфхонаҳои таълимӣ ва дигар инфраструктури бинои нави кӯдакистон ки дорои таҷҳизоту лавозимоти муосир мебошанд шинос шуда бо кӯдакони хуштолаи даврони истиқлол ки имрӯз дар заминаи татбиқи иқдомҳои созандаи давлат ва ҳукумати мамлакат соҳиби чунин бинои муосири таълимӣ шуданд, суҳбати самимӣ анҷом доданд. кӯдакистони хусусии Кабутар дар маркази шаҳри Ҳисор ҷиҳати бо дастовардҳои назаррас истиқбол намудани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, татбиқи бо мароми барномаи давлатии рушди муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумии хусусӣ аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ Акрам Саидов ва Абдуразоқ Саидов бунёд гардида, дар заминаи муҳайё сохтани шароити мусоид 30 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин шуданд. баҳри баланд бардоштани савияи малакаи дониш дар ҷумҳурӣ ва шаҳру ноҳияҳо аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ, роҳбари ширкати ҷамъияти саҳомии кушодаи Авитсена, ин кӯдакистони Кабутар дар муддати кӯтоҳ 1 сол сохта беистифода дода шуд. пеш аз он ки мо лоиҳакашӣ кунем кӯдакистони Кабутарро, аввал маҳалли гирду атрофинро омӯхтем ва дар ҳақиқат лозим донистем ки ин маҳаллаи 8-уми шаҳри Ҳисор ки маҳаллаи навбунёд аст, айнан ҳамин кӯдакистон намерасад ва
طرح لایحه کودکستان با طور زمانوی طرحریزی شده. در ساختمان آن کارمندان خود شهر حصار به کار جلب کرده شدند و چنانه که میبینید امروز من آماده است برای قبول کودکان. در اینجا برای 250 نفر کودک شرایط مهیا کرده شده است. من سعیدوه رعنا، کارمند نقطه طبی مؤسسه خصوصی تعلیمی کبوتر شهر حصار می باشم. باعث افتخار ما زنان و دختران شهر حصار شادمان است که مؤسسه ما افتتاح کرده شد. مؤسسه تا مکتبی برای 250 نفر کودکان به اینابت گرفته شده است و ما بسیار خرسند از آن هستیم که با جای کار تامین شدیم. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان ضمن شناسایی از شرایط و امکانات موجوده صنفخانه‌های برهوا، خوابگاه و تالار و اتاق‌های کاری جهتی در روحیه خویشتن‌شناسی تربیت نمودن نسل آینده‌ساز مملکت در شرایط مساعد، بهتر ساختن سطح و صفت تعلیم و تربیت در مؤسسه‌های تحصیلاتی تا مکتبی، انکشاف ذهنی کودکان، زباندانی و دیگر سمت‌های مهم و مورد توجه به مسئولان دستور و هدایت‌های مشخص دادند. تالار برهوای موسیقی، اتاقهای کاری و طبی و دیگر حجره‌های یاریرسان با دستگاه و تجهیزات ضروری از جمله میز و کرسی، جوانهای لباس نگهداری و دیگر اشیا و لوازمات لازمه تامین می‌باشند. امروز بسیار شاد هستیم که باز در شهر حصار یک کودکستانی نو در خود را بهر کودکان ما باز نمود و خصوصا این تحفه است به جشن افتخار 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان و ما نیز کوشش میکنیم که پیوسته با غمخواری های دولت که امروز نسبت کودکان هست ما هم امیر غمخواری ها را دوباره برزیاد اجرا نماییم. تشکر میگویم به همین سازندگان همین مکتب. محفل رقصی که در اینجا عمل میکند من باور دارم که کودکان را باز یک بار دیگر نسبت زیباپرستی، نسبت حرکت های موزون خود و آن قد و قامت راستی که آنها یاد میگیرند در اینجا از شعبه رقصی ما، از محفل رقصی ما که برای سلامتی آنها پیش از همه زیاد است و ما کوشش میکنیم که با واسطه همین رقص های دلاشوب خود، با همین حرکت های نازک خود تا توانیم که دلی همین کوچکان را، کودکان کوچک را باز هم گرمتر و زیباتر کنیم و بگذار که همین نسبت وطن و نسبت همین دیار دل آنها گرم باشد و روحیه آنها را نیز کوشش میکنیم که در روحیه همین وطن دوستی، خویشتن‌شناسی آنها را نیز تربیت نماییم. در اینجا برای به تعلیم و تربیت فرا گرفتن خوانندگان از 1.5 ساله تا 6 ساله مربیانی با تجربه صاحب معلومات جلب کرده شده. تحصیل در 2 بست با 3 زبان تاجیکی، روسی و انگلیسی صورت میگیرد. من رسمی کتاب را کشیدم. کتاب منبع دانش است. کتاب اگر بخوانی محبوبی همگانی، هر مشکل پیش آید اصلا تو در نمانی.
дар доираи корҳои ободонӣ роҳравҳои гирду атрофи бинои кӯдакистон сафолакпош гардида дар масоҳати умумии 780 метри мураббаъ майдончаи бозӣ ва истироҳат барои кӯдакон сохта шудааст ки дорои 4 адад айвон ва дигар таҷҳизоти зарурӣ мебошад. барои зебову назаррабо гардидани саҳни бинои мазкур гулу бутаҳои рангоранг ва дарахтони ороишӣ шинонида шуда деворҳои атрофи он бо тасвирҳои зебову диққатҷалбкунанда оро ёфтааст. чароғонкунӣ ва дигар тадбирҳои ободонӣ ки барои зебо гардидани намои шабонаи бино амалӣ карда шудааст ба кас рӯҳу илҳоми тоза мебахшад. маврид ба таъкид аст ки давоми солҳои соҳибистиқлолӣ дар доираи иқдомҳои созандаи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати мамлакат саҳми соҳибкорон ва амалишавии барномаи давлатии рушди муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ дар марказ ва деҳоти шаҳри ҳисор 11 муассисаи таҳсилоти томактабӣ бо фарогирии 1603 нафар мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанд. имрӯз дар шаҳри ҳисор асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба фаъолияти маркази байналмилалии савдо ва хизматрасонӣ оғози расмӣ бахшиданд. маркази муосири байналмилалӣ дар доираи ҳамкориҳои судманди ҷумҳурии тоҷикистон бо ҷумҳурии мардумии чин ҷиҳати таъсиси коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсолӣ, муаррифии маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ ва ба роҳ мондани содироти он ба хориҷи мамлакат, ташкили ҷойҳои нави корӣ ва рушди иқтисодиёти миллӣ бунёд гардида ояндаи наздик беш аз 800 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин мешаванд. 18 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари корӣ дар шаҳри ҳисор ба фаъолияти маркази байналмилалии савдо ва хизматрасонӣ оғози расмӣ бахшиданд. маркази муҳташами байналмилалии савдо ва хизматрасонии ҳисор дар кӯчаи уроқ аловиддинов ҷойгир буда он бо тарҳи хело зебо ва замонавӣ бунёд гардидааст. иншооти муосир аз 3 ошёна иборат буда дорои шароиту имконоти мусоиди хизматрасонии сатҳи ҷаҳонӣ мебошад. бинои наву замонавӣ дар масоҳати умумии 16000 метри мураббаъ сохта шуда барои идомаи фаъолияти соҳибкорӣ ва рушди минбаъдаи соҳаи саноат дар мамлакат макони мусоиди корию хизматрасонӣ ба ҳисоб меравад. маркази байналмилалии савдо ва хизматрасонии ҳисор дар доираи тадбирҳои ободонӣ баҳри сазовор истиқбол намудани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мутобиқ сохтани сифати савдою хизматрасонӣ ба талаботи бозори ҷаҳонӣ ва татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати мамлакат аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи Авитсена сохта ба истифода дода шуда дар доираи ҳамкориҳои минбаъдаи тиҷоратӣ хатти истеҳсолӣ беш аз 60 корхонаи бонуфузи вилояти Сичуани ҷумҳурии халқии Хитой ворид карда мешавад ки ин раванд ба рушди ояндаи соҳаи саноати мамлакат такони ҷиддӣ мебахшад. дар маркази байналмилалии савдо ва хизматрасонии ҳисор барои дастрасии аҳолӣ ва дар доираи ҳамкориҳои муштарак ба роҳ мондани содироти техникаву механизмҳои кишоварзии истеҳсоли ватанӣ ба кишварҳои ҳамсоя ки феълан 30 намуди он дар ҷамъияти саҳомии пӯшидаи агротехсервиси шаҳри ҳисор васлу насб карда мешаванд, шароити мусоиди намоиш ва фурӯши тракторҳо муҳайё гардидааст. маврид ба таъкиди хос аст ки марҳилаи аввали корхонаи муштараки тоҷикистону беларус 16 майи соли 2018 бо иштироки президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва президенти ҷумҳурии беларус александр лукашенко мавриди истифода қарор дода шуда дар он асосан васлу насби трактор ва таҷҳизоти соҳаи кишоварзӣ анҷом дода мешавад. корхона он техника таҷҳизотҳое ки бароварда мешавад аз тарафи муассисаи озмоишии техникии вазорати кишоварзӣ пурра санҷида дида бармошта мешавад ва барои ба фурӯш иҷозат дода шудааст. айни замон он ядакҳое ки мо истеҳсол карда бароварда истем 55% онро аз ҳисоби худи маҳсулотҳое ки дар худи ҷумҳурӣ ё ки дар корхонаи худ истеҳсол мекунем ҷамъ васл карда истодаем. ҳукумати ҷумҳурӣ ба мо имтиёз яъне ки андоз арзиши илова шуда ва боҷи гумрукиро барои ворид намудани қисмҳои эҳтиётӣ ва минбаъд ва фурӯши онҳо барои таҷҳизотҳои ватанӣ мо озод намудааст. ин хеле дастгирии хуб аст ба мо ҳам ва деҳқонон ки нархи фурӯши он маҳсулотҳои он техникаҳое ки мо мебарем нисбатан хеле арзон мебошад нисбат ба он техникое ки аз берун воридот мешавад.
ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд ки дар 8 моҳи соли 2020 ба маблағи 9.4 миллион сомонӣ техникаи кишоварзӣ истеҳсол гардидааст ки ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли 2019 зиёд мебошад. аз замони оғози фаъолияти корхонаи мазкур ки мақсади асосии таъсиси он дар ҷумҳурии тоҷикистон коҳиши воридоти маҷмӯи ин намуди техникаҳои кишоварзӣ аз хориҷи кишвар ба ҳисоб мерафт, имрӯз ба ҳадафҳои худ расид ва дар доираи ҳамкориҳои судманд трактор ва дигар намуди техникаҳои кишоварзии истеҳсоли ватанӣ ба давлатҳои ҳамсоя содирот карда мешавад. баъди ташкил намудани корхонаи ҷамъу васли техника ва таҷҳизотҳо мо ба ҷамъу васл ва истеҳсоли техникаҳои ватанӣ шурӯъ намудем. корхона ҳозир на танҳо ҷамъу васл, балки ва фурӯш ҳам ва инчунин ба содирот ҳам вобаста мебошад ва ташкил кардагӣ аст. аз давраи ташкил шудани фаъолияти корхона аз тарафи корхона 22 адад тракторҳо ва 24 адад ядакҳо содирот карда шудааст. дар маркази байналмилалии савдо ва хизматрасонии ҳисор ба президенти мамлакат ҳамзамон намунаи зиёди маҳсулоти саноатии корхонаҳои истеҳсоли шаҳри ҳисор ки дар ошёнаи сеюми бино ҷойгир аст муаррифӣ гардид. дар ин ҷо маҳсулоти истеҳсолнамудаи 30 корхонаи саноатӣ аз ҷумла маҳсулоти корхонаҳои Абитсена, Корвони Аср, истеҳсоли қубур ва профилҳои тоҷик, Файзи Истиқлол ва дигар корхонаҳое ки айни ҳол фаъолияти пурсамар доранд намоиш дода шуд. дар тамоми гӯшаҳои канорҳои ҷумҳурӣ корхонаҳои нави саноатӣ ба кор даромада истоданд ки инҳо ҳам аҳамияти иқтисодию иҷтимоӣ доранд, яъне аҳамияти иҷтимоӣ аз он аст ки мо ҳамватанони худамонро бо ҷои кори доимӣ бо музди меҳнат таъмин мекунем. ин ба мо имконият медиҳад ки мо маҳсулотҳои худамонро ба харидорон пешниҳод кунем, корхонаи худамонро муаррифӣ кунем ва барои пешрафти кори корхонаву саҳм назаррас расонем. ду корхонае ки мо дорем, ин ширкати Корвони Аср ва Пенчин Технологи, ин ба истеҳсоли ғишти пухта машғул аст ки 60% ғишти истеҳсолшавандаи шаҳри Ҳисор ва 24% ғишти истеҳсоли ҷумҳуриро таъмин мекунем. ман Шукуров Ҷаҳонгир, роҳбари корхонаи тиллои сафеди Ҳисор дар шаҳри Ҳисор. корхонаи мо аслан корхонае ки коркарди ашёи хоми пахтаро дар бар мегирад. аз моҳи август соли 2017 то инҷо фаъолият дорад. дар корхонаи мо 40 кас кор мекунанд, дар Дубас 80 кас кор мекунанд. мо бо хоҷагоҳи шаҳрнома дорем, хоҷагоҳе ки дохили Ҳисор ҳастанд, аз Шаҳринав ҳастанд, Регар ҳастанд, шаҳрнома кардагем барои тухмипарварӣ. асосан бо хоҷагии кооперативи Латиф Муродов шаҳрномаи бисёр азиз дорем. тухми истеҳсол мекунем ба миқдори 300-350 тонн ки онҳо боз хоҷагиҳо ба месупоранду пахта истеҳсол мекунем. соҳаи саноати шаҳри ҳисор ба пешравиҳои назаррас ноил гардида бо бунёду навсозии 69 коргоҳу корхонаҳои саноатӣ 1208 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин шуданд. шумораи корхонаҳои саноатии шаҳр дар соли 2015 52 адад баробар гардида буд. ҷиҳати таъсиси корхонаҳои нави саноатӣ, маҳсулоти саноатӣ махсусан маҳсулотҳои воридивасткунанда ва маҳсулотҳо ба содирот нигаронидашуда аз ҷониби мақомоти ҷилои ҳукумати давлатии шаҳр, шумораи корхонаҳои саноатии шаҳр дар Ҳисор аз 52 адади соли 2015 ба 69 адад расонида шуд. масъалаи ташкили ҷойҳои нави корӣ ва омода намудани мутахассисони соҳибтаҷриба дар соҳаи саноат диққати махсус зоҳир гардида, шумораи шаҳрвандони дар корхонаҳои саноатӣ фаъолият дошта аз 931 нафар ба 1225 нафар расонида шуд. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатии шаҳр дар соли 2015 ба 70 миллион сомонӣ баробар гардида буд. дар соли 2019 бошад ин нишондиҳанда ба 240 миллион сомонӣ расонида шуд ки ин нишондиҳанда нисбат ба соли 2015 3.4 маротиба зиёд гардидааст.
тавре таъкид гардид, шурӯъ аз соли 2018 дар доираи иқдомҳои созандаи 30-солагии истиқлоли давлатӣ ҷиҳати ташкили ҷойҳои нави корӣ, қонеъ сохтани талаботи аҳолӣ бо маҳсулоти худӣ ва содироти маҳсулоти ивазкунандаи воридот ба хориҷи мамлакат 14 корхонаи нави саноатӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуд, ки маблағи умумии истеҳсоли маҳсулот дар 8 моҳи соли ҷорӣ аз ҳисоби маҷмӯи корхонаҳо 143.6 миллион сомониро ташкил медиҳад. ин нишон дод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 13.5 миллион сомонӣ зиёд мебошад. қобили қайд аст ки соли 2020 дар шаҳри ҳисор 8 корхонаи паррандапарварӣ мавриди истифода қарор дода шуд. корхонаҳои паррандапарварӣ, коркарди гӯшт ва истеҳсоли тухм дар як сол имкон доранд ки беш аз 60,000 тонна маҳсулот истеҳсол намоянд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар намоишгоҳи маҳсулоти саноатӣ ҷиҳати зиёд намудани иқтидори истеҳсоли гӯшти парҳезӣ, тухм ва дигар намуди маҳсулоти ивазкунандаи воридот, ки талаботаш дар бозорҳои дохиливу хориҷӣ зиёд аст, ба соҳибкорон хоса масъулони корхонаҳое ки дар ин самт фаъолият доранд дастуру супоришҳои мушаххас доданд. дар ҷамъияти мо 75,000 мурғ парвариш ёфта истодааст ва 14 нафар кормандон ба маоши хуб таъминанд. дар оянда ният дорем корхонаи худамонро васеъ намуда дар таъмини амнияти озуқхӯрӣ саҳми назаррас гузорем. Тоҳиров Аъзам, намояндаи корхонаи мурғи Шарора ҳастам. мо соли аввал аст ки ин корро сар кардем. дар корхонаи мо 10 нафар коргар кор ва фаъолият мекунад ба маоши хуб. мо дар оянда ният дорем ки шумораи мурғмонро зиёд карда бозори дохилии худамонро аз тухми мурғ таъмин кунем. айни ҳол корҳои сохтмонӣ дар 8 корхонаи нави саноатӣ вусъат дошта, бештари онҳо соли 2021 мавриди истифода қарор мегиранд. дар ин корхонаи нави саноатӣ дар шаҳри ҳисор 60 нафар сокинони маҳаллӣ ба ҷои кор ва маоши хуб таъмин гардиданд. барои истеҳсоли шефир ва қубури азбестӣ сементи аълосифати корхонаҳои ватаниамон истифода мешавад. дар як шабонарӯз зиёда аз 1500 дона шефир ва наздикии 300 адад қубури азбестӣ қутрашон гуногун истеҳсол карда мешавад. мақсади асосии ҷамъият коркар намудани маҳсулоти ватанӣ ва зиёд намудани ҷойи корӣ мебошад. иқтидори корхона рӯзона то 3 тонн нафти хом мебошад, солона 1300 тонн. ман Азизов Азамат, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Импекс компания, яке аз истеҳсолкунандаи масъулаи сохтмонии шаҳри Ҳисор ба ҳисоб рафта дар тавазуни худ заводи хишти пухта, корхонаи ороиши дару дарвозаҳои оҳанин ва бочка барои захираҳои об ва қуттиҳои пенопластикӣ машғул мебошанд. ширкати мо тасмим гирифтааст ки дар оянда корхонаи нави ниёз ба мардум созанд. дар ҳамин ҷо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳибкорон ва масъулони корхонаҳои истеҳсолӣ ки дар татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегӣ саноатикунонии босуръати мамлакат саҳми назаррас доранд, ҷиҳати зиёд намудани иқтидори истеҳсоли маҳсулоти хушсифати ватанӣ, тақвияти ҳамкориҳои судманд бо шарикони рушд ва ба роҳ мондани содироти он ба хориҷи кишвар ки ба рушди иқтисодиёти мамлакат ва сатҳи зиндагии мардум заминаи мусоид мегузорад, дастуру супоришҳои мушаххас доданд. дар идомаи сафари корӣ ба шаҳри ҳисор асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кӯчаи Бобоҷон Ғафуров маркази ташхисии табобатии Нури Синоро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. дар маҷмӯъ бо бунёди маркази хизматрасонии Ҳисор Плаза 70 нафар сокини ин шаҳр соҳиби ҷойи кори доимӣ шуданд. гузориши хабарнигорони мо. 18 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кӯчаи Бобоҷон Ғафурови шаҳри Ҳисор маркази ташхисии табобатии Нури Синоро ифтитоҳ карданд. муассисаи мазкур дар маркази хизматрасонии Ҳисор Плаза ҷойгир буда аз зумраи иншооти ҷашнӣ ба ифтихори 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад.
пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба фаъолияти маркази ташхисӣ табобатӣ оғоз бахшида ташаббуси соҳибкорони маҳаллиро ибратбахш маънидод карданд. Маркази ташхисӣ табобатии Нури Сино аз тарафи роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Фаррух Иззатулло Розиқов бунёд гардида дорои шароити пешрафтаи ташхису табобат мебошад. дар ин ҷо дастгоҳу таҷҳизоти муосири соҳавӣ насбу васл шуда барои фаъолият мутахассисони соҳиб таҷриба ҷалб шуданд. дар маркази ташхисӣ табобатии нав гӯшаи гиёҳдармонӣ, дандондармонӣ, дорухона, озмоишгоҳ, утоқҳои махсуси ташхиси фаросавтӣ, сабти барқии дил, ҳуҷраҳои безараргардонӣ, ташхису муолиҷаи бемориҳои гӯшу гулӯ ва бинӣ амал мекунанд. таҷҳизоти ки ҳозир дар ин ҷо мебинед таҷҳизоти ҳозиразамон аст барои ташхиси табобати бемориҳои гӯшу гулӯбинӣ мувофиқ аст. имрӯз бисёр хурсанд аз онам ки дар шаҳри Ҳисор чунин маркази ташхиси табобатӣ фаъолият намуд ва дар оянда ваъда медиҳем ки сатҳи хизматрасонӣ ба мардумро боз ҳам аз ин баландтар бардорем. дар ин марказ мо барои хизмат расондан ташхис кардани беморон тамоми таҷҳизотҳои нави замонавӣ аз Аврупо, Россия, аз Хитой овара барои хизмат расондан ба халқ таҷҳизоти нав овардем. дар мо барои беморони гӯш, гулӯ, дил ташхис кардан, барои мондани дандону бароҳ монда шудагӣ дамон. гиёҳдармонӣ дар кишвар хеле пешрафта аст ва бисёр дастовардҳо дида мешавад. умуман дар соҳаи бастобанд, қутикунӣ ва истеҳсоли доровориҳои аз гулу гиёҳи ватанӣ якчанд ширкатҳо пайдо шудаанд ки дар ватан онҳо ин истеҳсолотро ҷорӣ мондаанд. бастобанд, масалан қутигузорӣ, малҳамҳо, ғилофакҳо, равғанҳо ва дигар маҳсулоти соҳаи гиёҳдармонӣ хеле рушд кардааст. чӣ хеле ки мебинем дар дуконҳо, дар дорухонаҳо фурӯши онҳо ба роҳ монда шудааст ва хеле ба нархи арзон мебошад ва барои мардум аз ҷиҳати иқтисодӣ хеле як ёрии хуб аст. дар ҳамин ошёнаи маркази хизматрасонии Ҳисор Плаза сарвари давлат ба фаъолияти толори муҳташами зебои варзишӣ ки бо ибтикори соҳибкори маҳаллӣ ба истифода дода шуд шинос гардиданд. дар ин толор ки бо воситаҳои муосири машқварзӣ аз рӯи намудҳои мухталифи варзиш муҷаҳҳаз гардонида шудааст, ҷавонони хуштолеи шаҳри Ҳисор ба тамрин фаро гирифта мешаванд. ин толор имкон дорад ки то 300 нафар ҷавонону наврасонро ба омӯзиши намудҳои гуногуни варзиш фаро бигирад. президенти мамлакат зимни суҳбат бо варзишгарон таъкид доштанд ки аз шароити фароҳамшуда мақсаднок истифода баранд ва бо иштироки фаъолонаи худ дар мусобиқаҳои варзишии минтақавию ҷаҳонӣ номбардори миллат бошанд. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки дар дохили маркази хизматрасонии Ҳисор Плаза инчунин ҳавзи муосири болопӯшида барои шиноварӣ, ҳаммоми туркӣ, буғҳои тару хушк низ ба фаъолият оғоз карданд ки аз рӯи стандартҳои пазируфташудаи ҷаҳонӣ бунёд гардида барои қабули муштариён омода аст. бахшида ба 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон, ширкати мо дар маркази шаҳри Ҳисор як қатор хизматрасониҳо роҳандозӣ кард. дар ошёнаи якуми Ҳисор Плаза ҳабзи оббозӣ ва намудҳои гуногуни ҳаммомҳои муосир, инчунин ҷакузи сохта ба истифода дода шуд. мо кӯшиш менамоем ки сифати хизматрасонии ин марказро дар сатҳи баланд ва меъёрҳои аврупоӣ ба роҳ монем. дар ин маҷмуае ки имрӯз аз ҷониби соҳибкор Розиқов Иззатулло сохта шуд, зиёда аз 71 нафар ба ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд ва қисми зиёди онҳоро занону бонувон ташкил медиҳанд. мо бонувони даврони соҳибистиқлолӣ аз он сарфароз ҳастем ки имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри ба ҷои кор таъмин намудани бонувон шароити хуб фароҳам оварда истодааст. ҳамчунин дар ҳамин марказ сартарошхона, кошонаи ҳусн, мағоза, дорухона ва дигар муассисаҳои хизматрасонии маишӣ, бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. дар ошёнаи сеюми ҳамин бино маркази дилхушии кӯдакон низ сохта шудааст. дар маҷмӯъ бо бунёди маркази хизматрасонии Ҳисор Плаза
70 нафар сокинон соҳиби ҷойи кор ва маоши хуб шуданд. ҳамзамон соҳибкор Иззатулло Розиқов тасмим дорад ки то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон марҳилаи дуюми сохтумони маркази хизматрасонии Ҳисор Плазаро ба анҷом расонида дар ошёнаи чоруми он дар доираи ҳадафҳои солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо ороиши хос ба урфу одат ва расму оини бошандагони минтақаҳои гуногуни мамлакат меҳмонхонаи муосир ба истифода диҳад. Инчунин дар заминаи ҳамин мақсадҳо қарор аст аквапарки муосири кӯдакона барои намудҳои гуногуни варзиши обӣ бунёд гардад. дар шаҳри ҳисор асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кооперативи тиҷоратӣ ба номи Латиф Муродов ташриф оварда дар маъракаи ҷамъоварии пахта ва кишти тирамоҳии ғалладона иштирок намуданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳбарияти хоҷагиро бобати бештар ҳавасманд сохтани чинакчиён ва дигар саҳмдорон вазифадор намуда таъкид карданд, ки аз боду ҳавои мусоид самаранок истифода бурда шавад то ҳосили бо сад ранҷ парвардаи марди деҳқон сари вақт ҷамъоварӣ гардад. дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри ҳисор асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кооперативи тиҷоратии ба номи Латиф Муродов дар маъракаи ҷамъоварии пахта ва кишти тирамоҳии ғалладона иштирок карданд. иттилоъ дода шуд, ки дар мавсими ҷорӣ хоҷагидорони ин кооператив бо раҳандозии тадбирҳои иловагии коркарди агротехникии зироат, истифодаи тухмиҳои хушсифати маҳалливу хориҷӣ ба нишондиҳандаҳои баланди истеҳсолӣ аз ҷумла дар самти ҷамъоварии ҳосили пахта ноил хоҳанд шуд. зеро ба тахмини хоҷагидорон соли равон аз ҳар гектар ба ҳисоби миёна тахминан бештар аз 35 центнери ҳосил ба даст хоҳанд овард. хоҷагии мазкур серсоҳа буда дорои 1147 гектар замини корами обӣ ва лалмӣ мебошад. имсол аз масоҳати умумии заминҳои дар ихтиёр дошта хоҷагидорон дар масоҳати 250 гектари он навъҳои пумбадонаи дӯстӣ, флеш, флора ва хуҷанд 67 кишт карданд. ба иттилои мутахассисон боду ҳаво ва заминҳои серҳосили ин минтақа барои парвариши ин навъҳои пахта мувофиқу муносиб буда ҳосили дилхоҳ ба даст меояд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳбарияти хоҷагиро бобати бештар ҳавасманд сохтани чинакчиён ва дигар саҳмдорон вазифадор намуда таъкид карданд, ки аз боду ҳавои мусоид самаранок истифода бурда шавад то ҳосили бо 100 ранҷ парваридаи марди деҳқон сари вақт ҷамъоварӣ гардад. дар ҳамин майдони 1032 гектар асосан зиратҳои пахта, ғалладонагӣ, хӯроки чорво киш карда мешавад, ки муваззааи ҳар сол ҳосили дилхоҳ ба даст мебиёрем. ҷувори макаи дон имрӯз мана ҷамъовари вай идома дорад. тахмин 7.5-8 тонн пеши бригаде то 9 тонн ҳосили дони ҷувори мака ба даст омада истодааст, ки имрӯз мо ба қоқ карда, дон карда ба дигар хоҷагиҳо пешниҳод карда фурӯхта истодем. як миқдори муайяна барои хӯроки чорво, яъне консентрат захира кардем. умуман дар хоҷагӣ ягон хел камбудӣ нест. имрӯз кор дар маҷрои худаш идома дорад. мо бояд киши ғалладонагия, яъне ғаллаи тирамоҳии ҳақиқия киш кунем, чунки агар ҳар як чи дар вақти худ киш шавад, ҳосили дилхоҳ гирифтан мумкин аст. дар кооперативи тиҷоратии Латиф Муродови шаҳри ҳисор, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон инчунин дар маъракаи кишти тирамоҳии зироат иштирок карданд. дар ҳамин рӯз дар майдони бештар аз 32 гектар замине, ки аз ҳосили кишти асосиву такрорӣ холӣ шуда буд, кишти тирамоҳии гандум гузаронида шуд. дар ҳамин мавсим дар масоҳати бештар аз 160 гектар кишти тирамоҳии ғалладонагиҳо гузаронида мешавад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гузарондани тадбирҳои муҳими агротехникӣ аз ҷумла шудгори босифат ва истифодаи тухмиҳои серҳосилро махсус таъкид карда, масъулони соҳаро вазифадор сохтанд, ки ба масъалаи гузарондани кишти тирамоҳии зироат диққати аввалин дараҷа зоҳир намоянд. гузарондани шудгор ва кишти зироат махсусан дар ҳамин айём фоидаовар мебошад. яке аз самтҳои фаъолияти кооперативи тиҷоратӣ ба номи Латиф Муродов ин тухмипарварӣ буда, раванди мазкур ҳанӯз аз соли 2008 ба роҳ монда шудааст ва ҳамасола хоҷагидорон аз 300 то 400 тонна тухмӣ захира карда ба фурӯш мегузоранд. деҳқонои хоҷагӣ Латиф Муродов киште ки замине ки тайёр кардастем, дар инҷа қариб 32 гектар замин макаи дон кошта шуда буд. ҳосили бо заҳмат
парварида ҷамъоварӣ кардем, на кам аз 150 сентнери ҷуҳури макка гирифтем дон. Хоб ана бо коркарди замин шурӯъ карда заминро барои коридани ғаллаи соли оянд тайёр карда истодаем. дар ҳамин мавзеъ инчунин намоиши маҳсулоти кишоварзӣ ва намунаҳои чорво баргузор гардид. дар намоишгоҳ кормандони институти зироаткории академияи илмҳои кишоварзӣ, аҳли заҳмати кооперативи тиҷоратӣ ба номи Латиф Муродов, хоҷагии таҷрибавии зироаткорӣ ва хоҷагии таҷрибавии Зарнисор навъу намудҳои гуногуни тухмии зироат, меваҳои шаҳдбор, сабзавот, полезӣ ва ғайраро ба маъраз гузоштанд. ҳамчунин дар намоишгоҳ намунаҳои чорвои хуршзод ки дар хоҷагиҳои чорводории шаҳри Ҳисор парвариш меёбанд ба намоиш гузошта шуданд. айни замон теъдоди чорвои калони шохдор дар ҳама шаклҳои хоҷагидории шаҳри Ҳисор ба зиёда аз 69 000 сар мерасад. шумораи чорвои хурд бештар аз 120 000 сарро ташкил медиҳад. самти дигари фаъолияти кооперативи тиҷоратӣ ба номи Латиф Муродов чорводорист ки намунаҳои беҳтарини он аз зодҳои сиёҳало ва сементал ба намоиш гузошта шуд. иттилоъ дода шуд ки айни замон дар фермаи ин хоҷагӣ қариб 800 сар чорвои калони шохдор ва 2500 сар чорвои майда парвариш карда мешавад. аз шумораи умумии чорвои калони шохдори хоҷагӣ зиёда аз 350 сар ширдеҳ мебошад. кооперативи тиҷоратӣ ба номи Латиф Муродов шаҳри Ҳисор яке аз заводҳои зодпарвар ба шумор меравад. мо дар ин хоҷагӣ чорвои калони шохдор 775 сар парвариш мекунем. аз он ҷумла 355 сар моддаргоҳи ҷӯшон мебошад. айни ҳол ба ҳисоби миёна 17-18 литр шир ҳар як сар моддаргоҳу шир ҷӯшта истодаем. то 5500 литр шир дар давоми сол шир медӯшем. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо таваҷҷӯҳ ба инкишоф ва зарфиятҳои соҳаи кишоварзӣ дар шаҳри Ҳисор масъулонро муваззаф карданд ки истифодаи мақсадноки неъматҳои табиӣ аз ҷумла обу заминро самаранок ба роҳ монда дар таъмини амнияти озуқаворӣ бештар ҳисса гузоранд. дар деҳаи ҷавонони шаҳри Ҳисор асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи коркарди маҳсулоти хӯроквории ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ситабр Агроро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. самти фаъолияти корхона ба коркард ва бандобасти ҷувори Макка равона гардида, дар асоси нақша дар оянда бо васеъсозии фаъолият имкони таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва рушди истеҳсолот таъмин карда мешавад. гузориши хабарнигорони мо. 18 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи ҷавонон ба фаъолияти корхонаи коркарди маҳсулоти хӯрокворӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ситабр Агро оғози расмӣ бахшиданд. корхонаи коркарди маҳсулоти хӯрокворӣ дар шаҳри Ҳисор аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Рустам Холиқов дар самти истифодаи пурсамар аз иқтидорҳои мавҷуда дар мамлакат сохта шуда бо хатҳои технологии муосир таъмин мебошад. корҳои сохтмонӣ дар иншоот моҳи ноябри соли 2018 дар доираи нақшачорабиниҳо ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз ёфта буд. дар рафти корҳои сохтмонӣ асосан мутахассисони маҳаллӣ бо ҷойи кори мавсимӣ таъмин буданд. фаъолияти корхона мавсимӣ буда дар он зиёда аз 30 нафар сокинони маҳаллӣ аксаран духтарони хонашин пас аз омӯзиш бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин карда шуданд. самти фаъолияти корхона ба коркард ва бандобасти ҷувори Макка равона гардида, дар асоси нақша дар оянда бо васеъсозии фаъолият имкони таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва роҳандозии дигар раванди истеҳсолот ба роҳ монда хоҳад шуд. соҳибкори ватанӣ нақша дорад ки бо мақсади ғановати бозори истеъмолӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ дар ояндаи наздик коркард ва истеҳсоли лавлабу, сабзӣ, каду ва дигар навъи сабзавотро низ ба роҳ монад. мо тасмим гирифтем ки ҳамин корхонаи коркарди ҷувори Маккаи Қандакро сохта ба истифода диҳем. дар корхона 32 нафар кор мекунанд ки ҳамаи онҳо сокинони маҳаллӣ мебошанд ва бо ҷойи кори доимӣ таъмин гардиданд. дар корхона ду бас кор мекунанд, азбаски ҷувори Макка вақт мавсимӣ аст, аз ин ҷиҳат дар ду бас ҳангоми тобистон ва тирамоҳ мо бо коркард машғул ҳастем. хусусияти асосии ҷувори Макка дар он аст ки он дар ҳангоми коркард ягон маҳлули химиёвӣ ягон чиз истеъмол карда намешавад.
танҳо оби тоза, буғ ва ҷуворимакаи маҳаллӣ ки онро мо бо хоҷагиҳои деҳқонии кишвари азизамон шартнома бастем ва аз онҳо харидорӣ намуда дар ин ҷо коркард менамоем. дастгоҳу таҷҳизот ва дигар хатҳои технологии корхонаи навтаъсис аз кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон аз ҷумла Россия, Ҷумҳурии Мардуми Чин ва Туркия ворид карда шудааст. иқтидори истеҳсолии корхона дар як шабонарӯз то 24 тонна макаи дон буда коркард ва истеҳсоли маҳсулот бидуни истифода аз маҳлулҳои кимиёвӣ сурат мегирад. истеҳсолоти корхона зери тамғаи бомазза дар бастаҳои 285 ва 450 грамма дар бозори дохилӣ ба фурӯш бароварда шуда. бо ҳамин ном содироти он низ ба кишварҳои минтақа ва ҷаҳон роҳандозӣ гардидааст. маҳсулоти корхона аз ҷиҳати экологӣ тоза буда муҳлати истифода бари он то 18 моҳ муайян карда шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо масъулону кормандон ба соҳибкори ватанӣ ҷиҳати саҳм гузоштан дар татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноати кунунӣ бо суръати мамлакат, роҳандозии истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазиру ивазкунандаи воридот ва аз ҷиҳати экологӣ тозаи хушсифат инчунин таъсиси ҷойҳои нави корӣ изҳори сипосу миннатдорӣ намуда барои истифодаи пурсамару мақсаднок аз имконоти васеъ дар ин самт дастуру ҳидоятҳои мушаххас доданд. соҳибкори ватанӣ нақша дорад ки акнун бо фаъол гардидани корхонаи нави истеҳсолӣ барои коркарди партови ҷуворимака низ хатти истеҳсолиро ба роҳ монад ва бо ин роҳ дар таъмини хоҷагидорони сокинон бо хӯроки чорвоҳ саҳмгузор бошад. дар шаҳри ҳисор ҳамасола кишоварзон дар кишти такрорӣ баробари дигар анвои зироати ба обу иқлими минтақа мувофиқ майдони ҷуворимакаро низ васеъ мекунанд. аҳли заҳмати шаҳр соли равон низ майдони макаидонро ба таври васеъ ба роҳ монданд ки аз ин ҳисоб ҳосили фаромонро интизоранд. ба фаъолият оғоз кардани корхонаи коркард ва бандубасти ҷуворимака дар шаҳр имкон медиҳад ки аз талафоти ҳосили макаидон пешгирӣ ва дар боло бардоштани иқтисоди хоҷагидорон саҳми бештар гузошт. дар шаҳри ҳисор дар доираи амалӣ кардани ҳадафот дар роҳи расидан ба саноати кунунӣ бо суръати мамлакат бунёду навсозии корхонаҳои зиёди саноатӣ ба нақша гирифта шудааст. дар идомаи сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи ҷавонони шаҳри ҳисор ба фаъолияти корхонаи истеҳсоли маҳсулоти ширии ҷамъияти саҳомӣ кушодаи Авитсена оғоз бахшиданд. иқтидори истеҳсолии корхонаи коркарди маҳсулоти ширӣ 40 тонна дар як шабонарӯз ва дар як моҳ то 1200 тонна маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тозаи хушсифат мебошад. гузориши хабарнигорони мо. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи ҷавонони шаҳри ҳисор пас аз ифтитоҳи корхонаи коркарди маҳсулоти хӯрокворӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ситавр Агро ба фаъолияти корхонаи истеҳсоли маҳсулоти шири ҷамъияти саҳомӣ кушодаи Авитсена оғоз бахшиданд. дар ин корхонаи нави саноатӣ истеҳсоли зиёда аз 35 номгӯи маҳсулот аз ҷумла қаймоқ, творог, кефир, ҷурғот, панир, йогурт, кефири мевагӣ, дуғу дуғоб, маска ва дигар навъи маҳсулоти ширӣ ба роҳ монда шудааст. корхонаи нави истеҳсолӣ дар шаҳри ҳисор дар заминаи дастуру ҳидоятҳои бевоситаи сарвари давлат аз тарафи ҷамъияти саҳомӣ кушодаи Авитсена бо мақсади таъмини аҳолии мамлакат бо маҳсулоти табиӣ ва аз ҷиҳати экологӣ тозаву безарар сохта шудааст. корҳои сохтмонӣ моҳи майи соли 2017 оғоз шуда дар он чанд нафар сокинони маҳаллӣ бо кор ва маоши баланд таъмин гардида буданд. таҷҳизоту дастгоҳҳои истеҳсолии корхонаи саноатӣ аз кишварҳои Олмон, Россия ва Туркия ворид ва васлу насб гардидаанд. дар корхона барои коркард ва захира намудани маҳсулот як деги 1 тонага, 3 деги 5 тонага ва 1 деги 10 тонага мавҷуд мебошад. корхона дорои анбори ҷавобгӯ ба талаботи нигаҳдории маҳсулоти ширӣ буда истеҳсолоти он тавассути 3 адад воситаи нақлиёти махсус гардонида шуда ба нуқтаҳои фурӯш дастрас карда мешавад. бо ба фаъолият пардохтани корхонаи нави саноатӣ 48 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин карда шуданд. иқтидори истеҳсолии корхонаи коркарди маҳсулоти шири ҷамъияти саҳомии кушодаи Авитсена 40 тонна дар як шабонарӯз ва дар як моҳ то 1200 тонна маҳсулоти шири аз ҷиҳати экологии тозаи хушсифат мебошад. зимни шиносоии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раванди истеҳсолот иттилоъ дода шуд ки маҳсулоти корхона таҳти номи Авитсена Milk дар зарфҳои 200, 250, 350, 450 ва 500 грамма дар бозорҳои дохилӣ ба фурӯш бароварда шуда сипас тариқи шаҳрномаҳои тарафайн ба ҷумҳурии исломии Афғонистон ва дигар кишварҳои ҳамсоя содирот мегардад. дар назди корхонаи коркарди маҳсулоти шири ҷамъияти саҳомии кушодаи Авитсена сехи истеҳсоли зарфи нигоҳдории маҳсулоти ширӣ низ ба роҳ монда шуда бо шакл ва андозаҳои гуногун бароварда мешавад. барои истеҳсоли зарфҳо бошад ашёи хом аз кишварҳои хориҷ дастрас карда мешавад. феълан шири корхона аз фермаи моли худӣ дастрас шуда дар назар аст ки барои фаъолияти мунтазами корхона бо сокинони маҳаллӣ низ шаҳрномаҳои дахлдор баста шавад.
маҳсулоти дастрасшуда қабл аз коркард шудан дар озмоишгоҳ ки мувофиқ ба талаботу меъёрҳои ҷаҳонӣ ҷиҳозонида шудааст мавриди санҷиши пурра қарор дода мешавад. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз шиносоии пурра ба раванди истеҳсолот дар ҳамин ҷо аз гӯшаи намоиши маҳсулоти истеҳсолии корхона дидан карданд. Дар намоишгоҳ маҳсулоти шеърии корхонаи нави саноате ки бо сифати баланд истеҳсол ва барои пешниҳод ба бозори истеъмолӣ омода мегардад ба таври васеъ муаррифӣ карда шуд. Пешвои миллат зимни шиносоӣ бо маҳсулоти истеҳсолии корхона ҷиҳати равона намудани таваҷҷӯҳи зиёд ба риояи қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми коркарди шеър ва бандобасти он дар асоси стандартҳои миллию байналмилалӣ ба масъулон дастуру маслиҳатҳои судманд доданд. пас аз ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноти гуногун дар шаҳри ҳисор асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбарону фаъолон ва сокинони шаҳри ҳисор мулоқот намуданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ дар мулоқот бо роҳбарону фаъолон ва сокинони шаҳри ҳисор аз ҷумла баён доштанд ки дар солҳои охир пайваста афзоиш ёфтани қисми даромади бюҷети шаҳри ҳисор имкон фароҳам овардааст ки маблағгузории соҳаҳои маорифу тандурустӣ, фарҳанг, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва сохтмони иншооти гуногун тадриҷан зиёд карда шавад. ҳамзамон бо ин аз ҷониби ҳукумати мамлакат ҷиҳати фароҳам овардани фазои мусоид барои рушди мунтаззами соҳибкорӣ тадбирҳои судманд андешида мешаванд. ҳамватанони азиз, ҳозирини гиромӣ, мо дар давоми чанд рӯзи охир бо мақсади шиносоӣ бо шароити зиндагии мардум, вазъи корҳои саҳроӣ ва ободкориву созандагӣ, аз он ҷумла бари назорат доир ба рафти иҷроиши амру фармонҳо ва супоришҳое ки аз тарафи роҳбари давлат дар соли ҷорӣ дода шуданд ба шаҳри ноҳияҳои кишвар сафари корӣ анҷом дода истодаем. имрӯз бо ҷараёни корҳо дар хоҷагиҳои кишоварзӣ, намоишгоҳи маҳсулоти истеҳсолкардаи кишоварзон ва фаъолияти корхонаву коргоҳҳои шаҳри ҳисор аз наздик шинос шудем. бори дигар эътимод ҳосил намудем ки мардуми заҳматпешаву созандаи мо барои таҳкими пояҳои иқтисодии давлатамон содиқона заҳмат мекашанд. бо вуҷуди таъсири манфии омилҳои мухталифи ҷаҳони имрӯза ки вазъи иҷтимоиву иқтисодии кишварҳои дунёро мураккаб гардониданд, ҳукумати тоҷикистон барои ноил шудан ба ҳадафи олии худ, яъне баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии мардуми кишвар, аз тамоми имкониятҳо истифода карда тадбирҳои барномаивии худро пайгирона амалӣ намуда истодааст. дар ин раванд хуб ба назар мерасад ки дар даврони истиқлоли давлатӣ шаҳри ҳисор хеле рушд карда дар ҳудуди он даҳҳо корхонаву коргоҳҳои истеҳсолӣ, иншооти иҷтимоиву хизматрасонӣ, аз ҷумла муассисаҳои таълимиву тандурустӣ ва марказҳои савдо бунёд гардида, соҳаҳои дигари он аз ҷумла саноат ва кишоварзӣ рӯ ба пешрафт ниҳодаанд. имрӯзҳо бунёди иншооти гуногуни истеҳсоливу иҷтимоӣ ва ободкориҳо дар шаҳр барои истиқболи арзандаи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ вусъати тоза пайдо намуданд. дар 7 моҳи соли 2020 маблағгузорӣ ба сармояи асосӣ 38 миллион сомонӣ, ёе ки 145% ҳамин давраи соли гузаштаро ташкил намудааст ки 37 миллион сомонии он ё нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 3 баробар зиёд ба корҳои сохтмону васлгарӣ рост меояд. тибқи нақшаи тасдиқ шуда ба муносибати ин ҷашни бузурги миллӣ бунёда аз навсозии 767 иншооти гуногун пешбинӣ гардида то имрӯз 361 иншооту биноҳо ба истифода супорида шуданд. шубҳае нест ки иншооту биноҳои боқимонда тибқи нақша мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта то ҷашни бузурги миллиамон симои шаҳр ва деҳоти он хеле ободу зебо ва шароити зиндагии мардум боз ҳам беҳтар мегардад. ҳукумати мамлакат
برای آباد کردن شهر ایثار و تأمین نمودن رشد بامرانی آن در زمان صاحب استقلالی از حساب مبلغ‌های بودجه دولت بیش از 1.5 میلیارد سامانی روانه کرده است. علاوه بر مبلغ‌های ذکر شده در این دوران در حدود شهر 22 لایحه سرمایه‌گذاری دولتی با مبلغ 800 میلیون سامانی تطبیق گردیده. حالا 5 لایحه دیگر سرمایه‌گذاری دولتی عملی شده ایستاده است. ما مبلغ‌های زیاد و کارهای خیلی در یک جایگی غیرت کرده در جشن 3000 سالگی ایثار هم خیلی زحمت کشیده که پرابلم‌های مسائل اجتماعی شهر و ناحیه را حل فصل نمودیم. البته باز زحمت کشیدنمان لازم است. همه این اقدام‌های حکومت مملکت برای پیشرفت ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی و پیش از همه ساحه‌های معارف و تندرستی، کشاورزی، تامینات با برق، تجدید راه‌های ماشینگرد و رشد دهات نگرانیده شده. باعث خیلی بهتر شدن سطح و صفت زندگی اهالی گردیدند. وابسته با آن که در دایره لایحه‌های دولتی سرمایه‌گذاری در شهر کارهای مهم به اجرا می‌رسند، ضرور است که مسئله صفتناکی و ثمره‌ناکی نتیجه آنها زیر نظارت قطعی گرفته شد. در سال‌های آخر پیوسته افزایش یافتن قسم درآمد بودجه شهر امکان فراهم آورده است که مبلغ‌گذاری ساحه‌های معارف و تندرستی، فرهنگ، حفظ اجتماعی اهالی و ساختمان انشاءات گوناگون تدریجاً زیاد کرده شد. همزمان با این از جانب حکومت مملکت جهت فراهم آوردن فضای مساعد برای رشد منتظم صاحبکاری تدبیرهای سودمند اندیشیده می‌شود. زیرا صاحبکاری یکی از زمینه‌های مهمی رشد اقتصادیات به حساب می‌رود. شماره سوبیکت‌های صاحبکاری در شهر حصار تا امروز قریب به 8600 رسیده. نسبت به سال گذشته 570 سوبیکت زیاد شده است که آنها برای پیشرفت اقتصادیات سهمی با سزای خود را گذاشته ایستاده‌اند. با مقصد دستگیری صاحبکاران از جانب 11 فیلیال و 51 مرکز خدمت‌رسانی بانک‌ها و دیگر تشکیلات‌های قرضی‌دهنده که در حدود شهر فعالیت دارند در 7 ماه سال جاری 126 میلیون سامانی از جمله 77 میلیون سامانی قریب 61% برای پیشبرد فعالیت صاحبکاری و 37 میلیون سامانی قریب 30% برای صاحبکاری استحصالی قرض داده شده است. این خیلی مبلغ کلان، دستگیری کلان برای صاحبکاران. با مقصد سهمگذاری برای اجرای هدف 4 ملی یعنی صنعت کنونی با سرعت در همه شهر و ناحیه‌های مملکت تشکیل و بنیاد نمودن کارخانه و کارگاه‌های استحصالی با سرعت ادامه دارد. اقدام مذکور از جانب صاحبکاران شهر حصار نیز دستگیری یافته تنها در 7 ماه سال جاری از جانب آنها 3 کارخانه نوی صنعتی تشکیل و فعالیت استحصالی شروع کرده است. حالا در شهر حصار 69 کارخانه صنعتی فعالیت داشته. در آنها طی 7 ماه سال روان با مبلغ 124 میلیون سامانی محصول استحصال گردیده است که 106% همین دوره سال گذشته را تشکیل می‌دهد. من در ملاقات صحبت‌ها با راهبران و مسئولان دائما تاکید می‌نمایم که با استفاده از موجودیت ذخیره‌های فراوان اشیاء خام محلی و افزایش روزافزون طلبات با مواد غذایی در شهر و ناحیه‌ها با وارد نمودن تکنولوژی‌های معاصر کارخانه‌های نو بنیاد کرده استحصال هرچه بیشتری محصولات صنعتی از جمله کارکرد و بندوبست محصولات کشاورزی وسعت داده شد. حصار دارای ذخیره غنی اشیاء خام مخصوصاً سبزیجات و میوه و انگور بوده. در حدود آن توسط بنیاد کردن کارخانه‌های استحصالی هزارها نفر ساکنان محلی را با جایهای نو کاری تأمین نمودن و واردات مبلغ‌های علاوه‌ای را
ба буҷет баро мондан мумкин аст. яъне содиротро низ афзоиш додан мумкин аст. шумо ба воситаи телевизион ба фикрам тамошо кардед аввалин корхона дар ноҳияи аш корхонаи коркарди аз мева коркарди қанд истеҳсоли қанд аз лиҳози экологӣ тоза ва ба содирот 100% ба содирот рафта истод аст баромода шудааст. ман барои чӣ ишора мекунам ин имконият дар шумо хеле фаровон аст нисбат ба ноҳияи ашт. اونا صاحبکارا کردن حساب کتاب کردن اونا اساسا میوه صادرات میکنن 1000 تانه میوه صادرات کردن امسال و یک قسم میوه‌ای که خب من سیبی که تگش میافتد یا کمتر کیر خوردگی است یا داغ دارد خب یا اینکه آلویی که در وای میشه بعضا وای نقصان دارد یا زردآلویی که همینطور است آنها اینا را جمع کرده در سرخانه نگاه داشته به نوبت کارکرد کرده از آن قند گرفته قند استحصال کرده صادرات رفته ایستاده است. یعنی محصولات بی‌پرتو از میوه و خودی اشیاء خامی محلی هزارها تانه مخصوصا این همچون یک چیزی طبابتی هم طلباتی اونایی که مریضی دیابت قند هست این نمود قند را استعمال کرده میتواند با تمام استانداردهای جهانی با جاگو است و از لحاظ اکولوژی تازه یعنی شیرینی بنابراین راهبران شهر در همکاری با وزارت‌های صنعت و تکنولوژی نو کشاورزی کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی اینچنین راهبران کارخانه‌های استحصالی و صاحبکاران باید برای استفاده پوره از ذخیره‌های فراوان اشیاء خام محلی مخصوصاً محصولات کشاورزی برای ماندن فعالیت منتظم کارخانه‌های عمل کننده استفاده ثمرناک اقتدارهای استحصالی تشکیل کارخانه کارگاه‌های نو و به این وسیله زیاد نمودن استحصال محصولات صنعتی تدبیرهای الهایی است. شهر ایسار یکی از منطقه‌های از جهت کشاورزی رشد یافته بوده 72000 گکتار زمینی تعیناتی کشاورزی دارد. همزمان با این شهر ایسار یکی از تامین کنندگان اساسی بازارهای پایتخت مملکت با محصولات تر و تازه کشاورزی مخصوصاً سبزیجات و میوه و محصولات شیری و گوشتی به حساب می رود. موافق معلومات آماری در 7 ماه سال روان در ساحه کشاورزی شهر با مبلغ زیاده از 345 میلیون سومانی محصولات استحصال گردیده است. در برابر سال جاری استحصال کارتوشکا نسبت به سال گذشته 34% و کشت پخته 49% کم شده است. قریب که پخته‌کاری را از بین برده ایستاده. این ساحه را برقرار کردند. با مقصد پیشگیری کردن تاثیر منفی روندهای جهانی امروزه به اقتصاد ملی ما و حفظ امنیت آزقواری کشور در شرایط به عمل آمده سپارش داده بودم که کشت کارتوشکا نه کم از 40% و غله‌دانگی‌ها نه کم از 60% زیاد کرده شد. بار دیگر تاکید می‌نمایم که اندیشیدن تدبیرها دایر بر رشد ساحه کشاورزی برای با جای کار تامین نمودن اهالی فراوانی بازارها تامین کارخانه‌های صنعتی با اشیاء خام و بلند برداشتن اقتدار صادراتی کشور خیلی مهم میباشد. خانه نبودن طلبات بازار استعمالی با محصولات خودی و پیشگیری کردن بالارویش نرخ محصولات آذوقه در این دوره مشکل از راهبران و مسئولان خواجگی‌های دهقانی و اهالی استفاده ثمرناک هر یک پارچه زمین را برای زیاد نمودن استحصال محصولات کشاورزی مخصوصاً کارتوشکا و غله‌دانگی‌ها طلب می‌نماید. جهت نگهداری محصولات کشاورزی و ذخیره آن برای دوره تیرماه و زمستان زیاد نمودن شماره سرخانه‌ها اینچنین با در نظر داشتن تأمین طلبات بازار در تمام فصل‌های سال با سبزیجات تر و تازه و افزایش دادن پرورش سبزیجات در گرمخانه‌ها از جمله سمت‌های ثمرناک فعالیت راهبران و متخصصان صاحب به حساب می‌رود.
حالا برای نگهداری محصولات کشاورزی در شهر حصار 15 سرخانه با اقتدار 6200 تانه و 22 انبار با گنجایش 2400 تانه